ба ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастем. ҳастанд баъдан нафароне ки дар шабакаҳои интернетӣ вақте ки як оқил, як бузург ё устод чизе менависанд, ба дарҳол фикри худро илова мекунанд. Фикр накарда, пурра дарк накарда бахшиш мепурсам, гӯё ки доно ҳастанд, гӯё ки ба ҷуз ҳар сухан чаҳор паҳлӯ дорад. Як паҳлӯашро қапита кашол накунед, саросема нашаведу хир. баъзан ҳолатҳое мешавад аз сабаби ҳамин чиз бесаводии худамонро нишон медиҳем. гар шунавӣ сухани аҳли дил магӯ ки хатост, суханшинос наи ҷони ман, хато ин ҷост. амоне духтур духтуриашро кунад, усто устогиашро кунад, онҳо хуни дил шуданд аз паси ин чиз. бӯё баъдан мо ҳам дар шабакаҳои интернетӣ ягон видео мегузорем, дарҳол ин тавр он тавр, саросема нашаведу хир. ҳар сухан боз мегӯем чаҳор паҳлӯ дорад. дуруст дарк кунед.